Основными вопросами ответа, на которые сейчас пытаются найти жители, это то, что можно предпринять на уровне домохозяйства для борьбы с изменением климата, что нам поможет адаптироваться и быть готовым к неблагоприятному воздействию изменения климата. О том, как адаптационные меры внедряются в домохозяйствах и фермерских хозяйствах, расскажут участники нашего климатического проекта. баланд бардоштани самаранокии энергия яке аз роҳҳои асосии ҳалли мушкилоти тағйирёбии иқлим мебошад. ирфодкории энергетикӣ моро осебпазир менамояд. бинобар ин истифодабарии гармхонаҳои каммасраф, танӯр ва оташдонҳои каммасраф ба мо кӯмак мерасонанд ки энергияро сарфа намоем ва ба тағйирёбии иқлим беҳтар мутобиқ шавем. истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва даст кашидан аз канданиҳои сӯзишворӣ паст кардани гармшавии глобалии ҷаҳонро таъмин менамояд. дар деҳот истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия барои беҳтар кардани дастрасӣ ба энергия, кам кардани осебпазирии муҳити зист ва барои беҳтар намудани шароити иҷтимоӣ дар деҳот хизмат мекунад. пайдоиши мавҷҳои гармии ногаҳонӣ ва хушсолӣ дар давраи кишоварзӣ ба хавфҳои зиёд оварда мерасонад. истифодаи технологияи ҳифзи зироат тадбири муҳими мутобиқшавӣ ба ҳисоб меравад. ба онҳо масалан технологияи дар халтаҳо парвариш кардани картошка дохил мешавад. ин ба мо имкон медиҳад ки ҳарорат ва намӣ барои пухтарасидани зироат заруриро нигоҳ дорад. дар шароити хушксолӣ ва иқлими хушк ҷамъ кардани об аз болои бомҳо ва захираи он яке аз роҳҳои беҳтар намудани дастрасии хонаводаҳо ба об мебошад. муҳим аст ки боғҳо ва тогзорҳо ба тағйирёбии иқлим ва шароити хушксолӣ мутобиқ карда шавад. истифодаи буридани дуруст ва ташаккули шохаҳо метавонад ҳосили зироатҳоро беҳтар ва сарфи обро ҳангоми обёрӣ коҳиш диҳад. гармхонаҳо аз ҳама дастрастарин ба мутобиқшавӣ ба шумор меравад. он ба шумо имкон медиҳад ки дар шароити душвории иқлим тағйирёбанда ва ноустувории обу ҳаво зироатҳоро парвариш кунед. усули обёрии қатрагӣ ба категорияи технологияҳои оқилонаи иқлимӣ дохил мешавад, зеро он метавонад барои парвариши ҳосили хуб кӯмак расонад, дар ҳоле ки об аз сатҳи хок бухор намешавад, дар баргҳо намемонад, балки мустақиман ба решаҳои растаниҳо рафта мерасад. Таджикистан в своем национальном определяемом вкладе ставит адаптацию как приоритет в борьбе с изменением климата. Адаптационные меры должны быть доступны и просты, а сама адаптация, конечно, выгодна. Внедряемые в нашем проекте адаптационные меры реально помогают снижать уязвимость к изменению климата, получая при этом экономические, экологические и социальные выгоды.